Ман Раҳматов Шарифбек, яке аз бозингарони тими ҷавонони Тоҷикистон то синни 19 сола ҳастам. Мо як ҳафта шуд, ки дар шаҳри Хуҷанд тамрин карда истодаем. Барои ду бозии дӯстона бо дастаи Ӯзбекистон мо ба шаҳри Хуҷанд омадаем. Тамринҳои худро мо дар шаҳри Хуҷанд гузаронида истодаем, барои он ки боду ҳавои инҷа мусоид аст ва ҷои машқии базаи хуб аст, варзишгоҳи табиии хуб дорад. Шаҳри Хуҷанд, 3 сентябри соли 2020, бозии рафиқона миёни мунтахабҳои то 19-солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. Ҳоло мо дар назди варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд қарор дорем ва тибқи нақша имрӯз дар ин ҷо бозии дӯстона миёни дастаҳои мунтахаби то 19-солаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баргузор мешавад. Ва тавре ки мушоҳида мекунем, аллакай автобуси ин дастаҳо ба ин варзишгоҳ ҳозир шуданд ва пас аз соате дар ин ҷо бозӣ баргузор мешавад. Тавре ба ҳамагон маълум аст, ин бозӣ бо сабабҳои маълум, яъне пеш омадани бемории COVID-19, бидуни мухлис хоҳад гузашт. Ва ҳамчунин, чуноне ки ҳамагон медонем, соли оянда дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпионати Осиё оид ба футбол миёни дастаҳои то 19 сола баргузор мешавад ва фикр мекунем, ки ин вохӯрӣ ҳам як нав омодагӣ ба ин чемпионат хоҳад буд. Дастаҳо як соат қабл аз оғози бозӣ ба варзишгоҳ ҳозир шуданд. Дар утоқи либосивазкунӣ тими то 19-солаи Тоҷикистон дар интизори дастури сармураббӣ корҳои омодагии худро мегирифтанд. Дар назди утоқи либосивазкунии тими Ӯзбекистон бо сармураббии тими то 19-солаи Ӯзбекистон Тимур Копадзе муддате ҳамсӯҳбат шудем. Мы, честно сказать, давно не были в Таджикистане. И очень приятно здесь находиться. И, честно сказать, и гостеприимный народ. Я думаю, мы соседи, всегда были близки друг к другу. Ну, и еще раз увидели это, что действительно мы, как бы сказать, братья, соседи. Не то что соседи, больше, чем соседи, братья. И думаю, сегодня хорошая игра будет и для нас, и для Таджикистана. Посмотреть, какие у нас есть минусы, какие есть плюсы, да, так как мы, да, что не хватает, так как мы готовимся к чемпионату Азии, жалко, что чемпионат Азии отменился, на следующий год остался, из-за этого время есть еще для подготовки, думаю, это время мы должны хорошо использовать, чтобы хорошо подготовиться и, конечно, выступить на чемпионате Азии очень хорошо. У всех есть свои задачи, у нас свои задачи. Я думаю, у Таджикистана тоже свои задачи выступления на чемпионате Азии. Это главная задача, наверное, попасть на чемпионат мира. Я думаю, эта игра нам много даст. И в дальнейшем, я думаю, мы еще не разу сыграем. Может, товарищеские игры, может, уже на турнире, может, в финале сыграем. Из-за этого, дай бог, чтобы все было у нас нормально, как мы планируем. Удачи сборной Таджикистана и, конечно, и нам. Саид Азамат Мирсаидов якчанд нуқтаҳои дигар. Бозӣ бо ҳуҷумҳои тарафайн шурӯъ шуд. Дастаҳо ҳарчанд дар қисмати аввал имкониятҳои зиёди гол заданро доштанд, вале ба ҳеҷ кадоме дар қисмати аввал кушодани ҳисоб муяссар нашуд. Партофти олӣ ба Эмомалӣ Аҳмадхон камнаво буд ва имконияти голзанӣ буд. Соиров, бисёр олӣ. Танҳо дар қисмати дуюми бозӣ бозингарони тими ҷавонони Ӯзбекистон як имконияти худро истифода карда, ба дарвозаи футболбозони ҷавони Тоҷикистон гол заданд ва бо ҳамин ҳисоб бозии аввали дастаҳо ба поён расид. Ба чӣ коре рух додам, ки инҷо Улуғбек Ҳошимов оне ки корти зард гирифта буд, ҳисобро боз зад. Зарбаҳои аниқ набуданд. Дар ин ҷо муҳофизатгарон мавқеияти нодуруст ишғол мекунанд ва шахс, ки аз ҳисоби ноҳамвории майдон дар ин ҷо ба туп расида наметавонад. Шоҳрух Сангов, масири равиши туп каме тағйир ёфт ва ба осонӣ бо сари худ ин зарбаро иҷро мекунад. Ну, впечатление отрицательное, конечно. И результатом, и игрой. К сожалению, отсутствие некоторых ведущих игроков показало, что у нас нету достойной замены, так скажем, этим игрокам. Ну и спарринг, конечно, очень хороший, сильный соперник. Я думаю, вот с такими нужно играть и проверять свои, так сказать, возможности, силы. Ну, будут, конечно, перестановки. К сожалению, у нас несколько травм. Таджикистан, я посмотрел, хорошая команда, очень грамотно играет, компактно, много трудностей нашей команде составила. В принципе, и мы, у нас много моментов было, и, в принципе, у Таджикистана было моменты. В принципе, игра до гола была, мы использовали и сегодня победили. В целом, если честно сказать, эта игра больше, несмотря на результат, нам нужно было посмотреть, какие наши минусы, над чем еще работать. В принципе, обе команды посмотрели, где у нас проблемы есть. Я думаю, дальше надо работать. Ба анҷом мерасонем. Натиҷаи бозии ояндаро интизор мешавем, ки ба нафъи дастаи мунтахаби Тоҷикистон анҷом меёбад. Рӯзи 4 сентябр барои фаҳмидани вазъи буду боши футболбозони ҷавони тоҷик ба қароргоҳи онҳо, ки дар соҳили баҳри Қайроқум ҷойгир буд, сафар намудем. Баъд аз бозии аввал тибқи нақша бозингарон истироҳат доштанд. Дар ин рӯз нисбатан машғулиятҳои амалии футболбозон камтар буданд. Дар ин рақобат ғолиби тури дарвозаи чорум Қиддиқбоев намуда, ҳисобро 2-1 ба суди соҳибони майдон сохт. Бо ҳамин натиҷа дидори рафиқонаи миллипӯшони ин ду ҳамсоя кишвар ба анҷом расид. Пас аз соати 10 варзишгарон барои оббозӣ кардан рафтанд. Соҳили баҳри Қайроқум яке аз мавзеъҳои зебои Тоҷикистон аст ва ҳамон ҷое, ки имрӯз мунтахаби футболи то 19 солаҳои мо қарор доранд ва он ҷо бачаҳо машғули шиноварӣ ҳастанд. Ва мо ин ҷо омадем, то бибинем, ки мунтахаби футболи то 19 солаи мо дар ин ҷо чӣ гуна кору пайкор доранд. Дар ҳавлии қароргоҳи даста бо бозингари тими ҷавонони то 19-солаи Тоҷикистон Ҷонибек Шарипов дучор омадем. Суҳбати мо бо Ҷонибек аз вохӯрии дирӯза, ки барои онҳо нобарор анҷом ёфт, оғоз шуд. Акнун ин бозӣ аст, пирӯз мешавем бо умед, ки зарбаҳо буданд ва ҳуҷумҳо буданд. Хай, дарвозабон ҳам дарвозаи хуб буд ва бозии дигарӣ кӯшиш мекунем, ки бозиро бурд кунем. Ва Ӯзбекистон ҳам бисёр ҳам дастаи пурқувват аст ва мо бозии дигар кӯшиш мекунем. Дар ин бозӣ бояд мо бисёр ҳам бисёр тезтар бозӣ кунем ва ҳуҷумҳои хуб кунем ва зарбаҳо занем. Пенальти! Пенальти! Шарифбек Раҳматов, мо умедворем аз ту. Ҳоло мебинем, Раҳматов, гол! Аксари футболбозони мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон иштирокчии чемпионати ҷаҳон оид ба футболи то 17 сола мебошад, ки соли гузашта дар Бразилия баргузор шуда буд. Ҷонибек бар он бовар аст, ки ҳоло футболбозони ҷавони мо маҳорати худро дар бозии аввал натавонистанд ба пуррагӣ нишон бидиҳанд. Дар бозии дуюм ва чемпионати Осиё, ки соли оянда баргузор мегардад, албатта бозии хуби худро нишон хоҳанд дод. Мо дар Ҷоми ҷаҳон иштирок кардем ва дар он ҷо бисёр ҳам таҷрибаи хуб гирифтем ва бо дастаҳои Испания, Аргентина бозӣ кардем, ки онҳо бисёр ҳам бозигарони хуб буданд ва мо каме ҳам бошад аз онҳо таҷриба гирифтем. Азбаски чемпионати Осиё имсол намешавад, соли дигар мешавад ва мо кӯшиш мекунем, ки то соли дигар бисёр ҳам тайёрии хуб бинем, ҷиддӣ тамрин кунем ва дар чемпионати Осиё ҷои намоёнро ишғол кунем ва ба чемпионати ҷаҳон боз роҳхат гирем. Дар баробари футболбозони ҷавони тоҷик дар осоишгоҳи Баҳористон футболбозони то 19-солаи Ӯзбекистон ҳам қарор доштанд. Вақте ки суҳбати мо бо Ҷонибек ба поён мерасид, футболбозони узбек барои тамрин кардан мерафтанд. Раҳораҳ бо дарвозабони асосии мунтахаби то 19-солаи Ӯзбекистон Шукрон Юлдошев ҳамсӯҳбат шудем. Раньше мы приезжали на Таджикистан, в Душанбе, Кафа. Вот, там тоже была хорошая игра. Мне кажется, эта сборная Таджикистана с каждым годом становится все сильнее и сильнее. Благодарность организаторам турнира, ну, этих двух товарищеских матчей. Подготовили отель, стадионы, бассейны, все в замечательном виде. Стадион, на котором играли, тоже отличное поле. Хотели только положительные эмоции выразить от этой поездки. Ну, не знаю, дай бог, чтобы мы еще сюда приезжали. Дружба между Таджикистаном и Узбекистаном становится все крепче. Мы ждем вас в гости с ответным визитом, как национальная сборная. Шукрон Юлдошев муддати 5 сол аст, ки дар Академияи Пахтакори шаҳри Тошканд машқ мекунад. Ӯ мегӯяд, ки модараш зодаи шаҳри Уротепа, ҳоло шаҳри Истаравшани Тоҷикистон аст ва ҳоло пайвандони ӯ дар шаҳри Истаравшан зиёданд. Да, мама с Урутебе и дедушка тоже. Мама много рассказывала про Таджикистан, тоже написал ей, показал фотки, она все узнала, она здесь была. Дай бог, чтобы мы еще раз сюда приехали. Мне кажется, две товарищеские игры только пойдет на пользу и нам, и сборной Таджикистана. После того, как у нас стал новый президент, отношения стали еще более крепкими, лучше. Не знаю, мне кажется, следующие соревнования будут более масштабные. Мне кажется, Таджикистан более серьезнее подготовится к игре, покажет хороший футбол и порадует своих болельщиков. Хочу, чтобы юношеская сборная, молодежная, национальная сборная продвигались только вперед. Сейчас в национальной сборной тоже тренер с Узбекистана, Усмон Тошев. Надеюсь, он хорошо проявит себя в качестве главного тренера и поможет Таджикистану завоевывать только высшие места на международных соревнованиях. Молимся, чтобы чемпионат Азии прошел в Узбекистане. В связи с такой ситуацией в мире, пандемия, все может быть потеряно. Чемпионат пройдет в марте. Читали тоже вот до поездки сюда то, что хотят провести в январе-феврале. Ин ҷо ошхонаи варзишгарон аст. Дар ҳамин ҷо ба навбат ҳам футболбозони тоҷик ва ҳам мунтахаби ҷавонони то 19 солаи Ӯзбекистон хӯроки нисфирӯзӣ истеъмол мекунанд. Ты должен вот в этой позиции, да, тройка же не идет. Ну что, побежал? Здесь Ислом Пас аз нисфирӯзӣ сармураббии тими то 19 солаи Тоҷикистон Мубин Эргашев бо футболбозони ҷавони тоҷик машғулияти тактикӣ гузаронид. Ҳар амал ва ҳаракати футболбозон дар майдон дар ин машғулиятҳо баррасӣ мешавад. Пустился этот сюда, но Мумин сюда уйдет, ты работаешь. Но мы такого не делали. Правильно? По предыдущей игре с Узбекистаном хотелось бы отметить, ну, многие любители футбола, наверное, знают, что все руководство, штаб сборной Ю-19, он был отправлен в отставку после отборочных игр в Индонезии. Я не знаю, не в курсе, что там у них случилось. И новый тренер у них, вот Тимур Кападзе со своим штабом. Насколько вот мы подсчитывали, где-то 70-80% он поменял полностью состав, так скажем. Эти ребята не те, которые играли на Кафу вот в Душанбе. Здесь я бы выделил трех таких нападающих. Это вообще мы даже не ожидали от них такого. Ну, в целом, говорю, этот спарринг, подходящий соперник, который дал нам пищу для размышления, наши слабые стороны. В принципе, вот они усилились именно с тем, в том направлении, что играют дома. Ну, команда очень интересная, так скажем. Ну вот ждем вторую игру. Но, к сожалению, из-за травм и из-за приезда некоторых игроков, потом в связи с участием национальной сборной, у нас Шорух Киргизбоев и Манучар Сафаров участвовали в Ташкенте. Немного состав пришлось перекраивать, как я уже выше заметил. Ну, это тоже дает свои плоды. Ну, в первую очередь, конечно, реабилитироваться, как выйти на поле, чтобы ребята вышли с желанием выиграть эту игру, победить, все-таки дома играем. Ну, так все будет зависеть от настроя. В принципе, команда и в физическом плане. Ну, в тактическом, конечно, немного уступаем, а так кондиции у ребят нормальные. Машғулиятҳои амалии футболбозон одатан бегоҳӣ мегузашт. Футболбозон мувофиқи мавқеъҳояшон дар майдон ба гурӯҳҳо ҷудо шуда тамрин мекарданд. Тими ҷавонони то 19-солаи мо хеле хуб аст, барое ки дар ин даста яке аз бозигарое ҳастанд, ки дар тими миллӣ бозӣ мекунанд. Бо бозиҳои онҳо мо метавонем ба қуллаҳои баланд расем. Ду бозингар дар тими миллӣ бозӣ мекунанд, ки онҳо Шоҳрух Қирғизбоев, ки дарвозабон аст, ва Манучер Сафаров, ки ҳимоятгари тими миллии Тоҷикистон аст. Мо бо дастаи Ӯзбекистон барои он бозӣ карда истодаем, ки чемпионати Осиё дар Ӯзбекистон мегузарад. Тими Ӯзбекистон яке аз тимҳои беҳтарини Осиё ба шумор меравад. Мо бо дастаи Ӯзбекистон дар кафаи байни 19-солае, ки дар Тоҷикистон гузашта буд, бо онҳо дар он ҷо вохӯрдем, ки бозии мо бо онҳо дар он ҷо 2-2 мусовӣ гузашт. Умед дорем, ки дар чемпионати Осиё ҷои хубро ишғол кунем. Як рӯз пеш аз бозии дуюми мунтахабҳои то 19-солаи Тоҷикистону Ӯзбекистон ба рафти тамринҳои тим дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев ҳамроҳ шуд. Рӯзи шашум, ки мо бо дастаи Ӯзбекистон вомехӯрем, дар ин бозӣ ду бозингаре, ки дар тими миллии Тоҷикистон иштирок карда буданд, бо мо ҳамроҳ шуданд ва мо мехоҳем дар ин бозӣ бо ёрии онҳо ғалабаро ба даст орем. Мақсади асосии мо ғалаба кардан аст. Бозии дуюми дастаҳо санаи 6 сентябр баргузор шуд. Аз осоишгоҳи Баҳористон футболбозони ҳарду тим дар як вақт ҳаракат карда ба варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд омаданд. Дар ин бозӣ футболбозони ҷавони тоҷик рӯҳияи дигар доштанд ва бо як боварӣ ба майдон ворид шуда буданд. Ҳамин буд, ки тавонистанд ба дарвозаи ҳариф чор гол бизананд. Футболбозони узбек дар ҷавоб як гол ба дарвозаи футболбозони ҷавони мо ворид сохтанду ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 4-1 хотима ёфт. Зарба ҷониби дарвоза ва гол! По сравнению с предыдущей игрой мы внесли некоторые коррективы, перестроили игру команды, ну, что и привело к такому результату сегодня. Ну, у ребят тоже немного, так скажем, их задело поражение все-таки в родных стенах. Вышли с настроем. Ну, так же, как я и в прошлый раз говорил, работы очень много, недостатков в командных действиях, да, в групповых, в индивидуальных. Ну, есть время. Надеюсь, поправим это все ближе к финальной части. Дар ин бозӣ футболбозони узбек дарвозабони дуюми худро ба майдон ворид сохта буданд. Сармураббии мунтахаби то 19-солаи Ӯзбекистон Темур Копадзе бохти бузурги шогирдонашро ба камтаҷрибагии дарвозабони дуюми дастаашон вобаста медонад. У нас подготовка к чемпионату Азии идет. Из-за этого мы в двух играх посмотрели, что практически 23 футболиста, всем шанс дали. Посмотрели, игра очень хорошая получилась. Да, счет, конечно, сегодня очень много пропустили, но ничего, вратарь тоже, ну, он давно не стоял, в принципе, мог спасти. А так в целом нормально, да. Пенальти, конечно, первые есть вопросы к судье. А так ничего страшного, это сейчас результат не очень важен. Для нас подготовка самая важная, чемпионат Азии, чтобы там у нас все было нормально. Хуб, мо албатта ду бозӣ тамошо кардем бо иштироки дастаи мунтахаби то 19-солаҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. Агарчи дар бозии аввал футболбозони ҷавони мо натавонистанд, ки ба пирӯзӣ бирасанд, дар бозии дуюм тавонистанд, ки бо чор голи худ ба пирӯзӣ бирасанд. Албатта, ба ин чиз набояд дода шуд, чаро ки ин бозии рафиқона аст. Дар пеш чемпионати Осиё аст, ки соли оянда баргузор мешавад, ва умед мекунем, ки бозингарони мо аз ин бозиҳо барои худ таҷриба гирифта, дар чемпионати Осиё хуб баромад мекунанду Тоҷикистони моро муаррифӣ хоҳанд кард. Даме ки дастгоҳҳои кории хешро ҷамъ мекардем, дарвозабони тими ҷавонони то 19-солаи Ӯзбекистон Шукрон Юлдошев барои хайрухуш кардан назди мо омаду моро ба меҳмонии кишвараш даъват кард ва чанд таманниёти дигаре ҳам иброз дошт, ки дар суҳбати қаблиамон дар Баҳористон гуфта буд. Мо ҳам бо умеди дидор бо ӯ хайрухуш кардем. Мы очень надеемся, что в марте мы подарим счастье своим болельщикам, своей стране, своим родителям, самое главное, и победим чемпионат Азии. Желаю удачи Таджикистану на чемпионате Азии, чтобы они завоевали путевку на чемпионат мира и продвигались только вперед.